Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия. Хуш омадед ба канали мо. Бародаро, имрӯз рӯзи ҷумъа қарор дорем дар молбозори Ҳоҷи Шариф ҷумъабозор, шаҳри Бохтар, собиқ шаҳри Қурбонтеппа. Савдои гови чорнапёстра якумзой рафтеста, гусолаш мода. Ширша аниқ накардаст, вале фақат ҳами чанд қай бошам гусолаш мехӯрам мега. Саҳари бар вақт 28,000 бозор кардагӣ аст бародаро. Ҳозир савдо кадаста 28,200 сомонӣ. Савдош дар иҷа рафтеста бародаро. 28,200 сомонӣ ҳами гова нарх кардаста. Ҳозирашта додагӣ неста бародаро. соҳиби молам гуфтеста ҳамин нархи надодагим да ошит шава мега 28 да метун мегина биги бар мега. савдош сахт рафтеста неки байнда 300 сомон мондагия бародаро. 300 сомонӣ. ҳа чочор шу тамошо кунед я бора ку чанд вақта шай намедонам бародаро. гусалаш мода. ана ира савдо меган. ҳами чӣ хеле канд амира 28,000 да гирифт бародаро. на 28,200 метун гуфтеста буд бо ина 28 да ина сумша ҳисоб кунӣ рафт оша 28,000 кад. И савдо ҳам хелай бародаро. я нарх гуфта места неки савдошавиш дигар. И бозор савдо ҳам хел чизай. гуфтагишам дурӯғай кадастагишам бо савдошидагиш дигар. нархҳои аниқи оҳанӣ 28,000 сомонӣ гусолаш мода. ширш аниқ нест неки гов якум гусола гуфтагияй гов ёшай маълумай бародаро. ҳатпишка азиз савдо шуда ина гови ба зеби буғуз 15,200 а 15,200 сомонӣ 5 моҳа буғуз. чандум гишта буғуз будай? чандум гишта буғуз будай? дуимзо. якта гусола кадагияй дуим гишта 5 моҳа буғуз 15,200. нархи соз шуда нархи зур шуда бародаро. бо фикротона нависен гови буғуз да нархаш арзанда ё ки арзанда нест ё ки дига фикр дорен дар комментариҳо нависен бародаро. моли тозак шорак ба фикри ма созак. подписчика азиз савдо шид гови карпати сиёҳ 24,000 сомонӣ гусолаш буқача. беҳад гови базеб ё сеимзо ё чорумзои дако қариб кунед на шохоша бинед. не мола гирифтестам мола не натарсака. ширша чанқа гуфт? нима ҳар бузорам иҷа. ширша чанқа гуфт? ширша 10 литр 10 литр саҳар бега 24,000 а 24 ним о 24 яташ фурӯхтаги одам 24 гуфт 24 теста. ина подписчика азиз бисёриё қушхор мепурсанд. ина қушхорҳои савдошудагӣ ёфтем. ҳамиҷа аку 10 таша я бародар фурӯхтааст 2650 сомонӣ. ҳами калони майда ба фирм кунам хелиёш 1 литр нафи калоношам ҳаст. ҳамиҷа ҳозир 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 та будай 15 та 16 та ай ҳамиҷа 10 таш бародаро 2650 сомонӣ савдо шудагӣ аст. 5 та дигаш дига нарх аку ҳамаш ҳар хелай гуфт. ҳами қаша аниқ кардем бародаро. я марҳамат. ина подписчика азиз гӯсфандои баррадор
барошон калон очабача нархошон 4000 бародаро айдорони ҳами якташ савдо шудагиай 3400 сомонӣ айдорони ҳамино савдо шудагиай 3400 сомонӣ якта як бародар гирифтагиай ҳавай қати нархош аниқ меша бародар 3400 3500 3600 ёши хушрӯ боша гусалашам баъзе боша вай гусалаш не бараш баъзе боша 3700 ам мешава онам хеле бародар ин савдо дига аку гуфтаги нархш дига 3400 яташ савдо шудааст 4000 гуфтаи судагиам ҳолати гӯсфандора дидестем мо далши мерем лайкора фаромӯш накунем бародаро ина нархи баро амраҳи ҳамино ҳамин размер савдо шудагиам 950 сомонӣ 10 тара якҷоя додум мега бародар 16 та оварда будааст 3 тара отдельно фурӯхтагия 10 тара отдельно 3 таи дигараш мондагия бародаро инора 1100 сомӣ гуфтестай муомила дора бо амроша 10 та якҷоя 950 додай очабача чанд пул очабача 5000 муомила гӯсфанди ёш фарби як бозор чанд кард нархи аниқ накардааст ҳар хел мепурсам меравам мега яке ҳами гӯсфандиш соз будааида барои ҳамиқа қиматтар гуфтеста фарби яки соз чам ёш ҳами маълум аст тоқа бочиша 3000 кадеста мега барои ҳами фарбегиш бародарон нархи барои калон дута модаша 1600 кардаиста бародаро яташ чиваланг будааст 2000 гуфтаи судагиай ино калон алафхӯр эмхӯр инода ширпир дар кор нест ино худшона гирифтагиам полни 1600 дута модаша кардаиста подписчикои азиз савдо шудаи 9 та барачаҳои нар айшир буромадагӣ нода ширпир дар кор нест алаф эм сабуз хурдам мегирад 9 та савдо шудагиай 19 ҳамаш хушхор 1900 савдо шудагиай бародаро бурдеста ина подписчикои азиз буз бисёр мепурсанд ина бузои очабача ёфтем дар молбозори ҳоҷи шариф 1700 гуфтеста бузои очабачара бебачаҳошам ҳаст хушро тамошо кунем 1700 ям муомила дора аку чанд та фурӯхтагия чанди фурӯхтагия усмуша нагуфт расти гап бародаро ҳами растшоти я мисол 1700 гуфтеста боша ай ҳами 300-400 сум кам растшотша гирифтан мегирем да зури зур савдо шава 400 сум кам савдо мешава агар не 300 сум 350 сум 250 сум баъзеёш 200 сум савдо мешава нархҳои аниқша наёфтем ҳамиқаша ёфтем бародаро лайкора фаромӯш накунед я молҳои калхозобод будааст залолиддини балхӣ гулистон ҳами як болокада пурсидем бародаро агар рост боша 1600 ам фурӯхтем мега 1550 ам фурӯхтем мега 1650 ам фурӯхтем мега хеле нарху наво нархи бузои очабача савдо шуд буқа бетарозу 12550 сомон 363 килограмма 263 бародаро бахшиш 263 килограмма
برادرها کیلو برکش بقا سودا شد 49 سومونی 288 کیلوگرم 288 کیلو برادرها اینا اینم خیلی بقای مایده هم 49 سومونی سودا شده است ایده فرقی باشه با قیمت‌تر فایزش چقدر بسیار بودی همینقدر قیمت‌تر می‌رود подписчикои азиз инҷа якта буқача савдо шудааст буқачаи моҳӣ айда ями сементал қати ба фикрам ки ами ё карпа дам ё швед гибрид шудагия бурала шудагия бародаро нарх навош 22000 сомонӣ будааст муомила дорад бародаро як кас ҳамҷа 16000 пурсид надод аз як кас дига харидори ҷазманай 17000 сомонӣ кардест бародаро 17000 17000 сомонӣ кардест додагӣ нест ай пешам як бор тамошо кунем бародаро савда шид буқа барои бастан 200 сум кам 11000 сомонӣ миёндароз кунуш камтар пастра неки бародар шура 200 сум кам 11000 харидаст харида фурӯшо гирифтагия ина буқо барои бастан дута савдо шудагия чанд гирифти ака 13200 иша гирифтагия вайшам ҳамун нарх ё дига нарха шад 12500 сомон болои ягон чӣ бутен мефурӯша бародаро ози номероша мемонем гап занака номероро 909 15 9000 молои подписчикои мои бародаро касида дар кораи буқа бастанӣ бошен ина марҳамат адресо куҷода яка ноҳияи ҷиликӯл ҳамшаҳрӣ будай бо ина марҳамат доставка мекунӣ на нами ҳар душ бародаро доставкаш ака ба маслиҳатай раҳи дур боша қариб боша доставка када метавон хоб тамошобинони азиз навора дар ҳамиҷа ҷамъбаст мекунем касе то ҳамиҷаша тамошо кард рақами 55 дар комментария бинависен наворои моро дастгирӣ кунед тамошоҳо кам шудааст чи ва ҳам исосу партаен касоне ки молбозорро тамошо мекунанд молда завқ доранд иншоалло имрӯз як бародар хоҳиш кардага дар бозори нехи шаҳри бохтар як бародари дарвозасоз муроҷиат кардага иншоалло ҳозир рафта дарвозаро сёмка мекунем иншоалло пага рӯзи шанбе саҳар қатӣ навори дарвоза мебирояд бидроен ҳатман ӯ наворам дастгирӣ кунем каседа дарвоза дар кора метавонем ва ҳамун бародар харидорӣ кунем бародаро саломату хонобод бошед иншоалло рӯзи якшанбе молбозори ноҳияи дӯстӣ ноҳияи қумсангир мебирояд пас канали мо дур нашавед баъд ҳамон тиктоку инстаграмам дастгирӣ кардана фаромӯш накунем бародаро